бинандагони гиромӣ, таваҷҷӯҳ намоед ба изҳороти вазорати корҳои хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон. Комиссияҳое ки бо ташаббуси ҳукуматҳои ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Қирғизистон оид ба ҳалли низои мусаллаҳонаи 29 апрели соли 2021 дар минтақаҳои назди сарҳадӣ рух дода таъсис ёфтаанд, сабабҳо ва оқибатҳои ҳодисаро муҳокима намуда ба мувофиқа расиданд, ки даргириҳои мусаллаҳона қатъ карда шаванд. ҳайати шахсӣ ва техникии ҳарбӣ ба минтақаҳои ҷойгиршавии доимӣ баргардонда шуда, барои роҳ надодан ба ташаннужи вазъият чора андешанд. гурӯҳи кории муштараки Тоҷикистону Қирғизистон аз ҳисоби кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва мақомоти иҷроия барои татбиқи пурраи тадбирҳои пешбинишуда ва фароҳам овардани шароити мувофиқи мӯътадил баҳри раванди музокироти судманд барои ду халқ ва давлати дӯст ташкил карда шаванд. вобаста ба ин аз тамоми шаҳрвандони мамлакат эҳтиромона даъват ба амал оварда мешавад, ки дар масъалаҳои марзӣ ба ҳар гуна хабарҳои беасосу иғвоангез бовар накарда, ба иттилои расмии манбаъҳои боэътимоди мақомоти давлатӣ такя намоянд.